замони моро замони хабарҳои фейкӣ мегӯянд. таи 7-8 соли ахир воҷаҳои фейк ва ҳам фейк ньюс аз маъмултарин воҷаҳое ба ҳисоб меравад, ки вирди забонҳо шуданд. истилоҳи фейк ньюс яъне хабари ҷаълӣ дар расонаҳо ончунон зиёд истифода мешавад, ки яке аз қадимтарин фарҳангҳои забони инглисӣ Коллинз онро воҷаи соли 2017 эътироф кардааст. ахбори фейкӣ ё ҷаълӣ чист? маънои калимаи фейк агар хеле осон карда гӯем, дурӯғ гуфтан ва фиреб додан аст. дар шабакаи ҷаҳонии интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҳама бештар дар бораи фейк ньюс ё хабарҳои фейкӣ сухан меравад, яъне хабарҳое ки бофтаву сохта ва ё ҷаълӣ мебошанд. аслан хабарҳои фейкӣ падидаи нав нест, аммо асри рақамӣ ё диҷиталӣ ба онҳо як платформаи ҷадиди қудратмандтарро барои дастёбӣ ба миллионҳо нафар мухотаб додааст. ахбори ҷаълӣ нусхаи зиштари ахбори бад эҷодшудае аст, ки маъмулан барои пиёда кардани ҳадафҳои гуногун интишор мешавад. иттилооти дурӯғин ба мисоли гурге дар либоси гӯсфанд аст. аз ин рӯ ин мисраъро бояд ҳамеша дар хотир дошт. ман аз гурге ки мепӯшад либоси меш метарсам. бешак хабарҳои ҷаълӣ барои ҷомеа хатарнок ва зарароваранд. ахбори фейкиро кӣ ва барои чӣ интишор мекунад? мақсади фейкҳо ё касоне ки фейкҳоро месозанд фоида гирифтан, ҷалб кардани таваҷҷӯҳи корбарон ба сомона ё платформаи худ ба мақсади пур кардани қиссаи худ ё лаззат бурдан аз коре аст, ки анҷом медиҳанд. фейкҳое ки манфиатҳои сиёсиро дунбол гирифтаанд, маъмулан бар пояи як нав низоъ эҷод мешаванд. ҷангҳое ки дар ҷаҳон рух медиҳанд, низоъҳои миллию мазҳабӣ, низоъҳои дохилии сиёсӣ, ҳамаи инҳо аксаран боис мешаванд, то иттилооти бар дурӯғ пахш шавад ва рӯйдодҳоро ангеза бахшанд. ҳадафи аслии паҳн кардани фейкҳои сиёсӣ ба дурӯғ бовар кунонидани мухотаб, ноором кардани субот, тухми нобоварӣ коштан дар ҷомеа аст. дар ин кор одатан аз ташвиқгарон, шахсиятҳои маъруф, инчунин аз троллҳо, корбарони гумноме ки ҳадафашон барангехтани баҳсҳо ва хашмин кардани корбарони дигар аст, истифода мешавад. сабаби дигари эҷоди фейкҳо чуноне зикр шуд, манфиати молӣ аст. маъмурони гурӯҳ ва ҷомеаҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, сомонаҳои иттилоотӣ миёнаҳол ва ё камбағал ва гурӯҳи муайяни блогерон дар ин кор манфиатдор ҳастанд ва дар фейкбозӣ ширкат меварзанд. зуҳури фейкҳо дар муҳити расонаӣ дар ҷомеа воҳима, изтироб ва ҳисси номуайяниро ба вуҷуд оварда, одамонро гумроҳ ва ба амалҳои беасосу аксар вақт хатарнок ташвиқ мекунад. чаро мо ба фейкҳо бовар мекунем? бино ба таъкиди коршиносон, мо бештар ба хабарҳое эътимод мекунем, ки ба андешаву бовари мо мувофиқанд, аммо дар баъзе ҳолатҳо на танҳо мавқеи худи мо, балки афкори роиҷ дар ҷомеа низ таъсир мерасонад. ҳамчунин чанд омили дигаре низ вуҷуд дорад, ки эътимоди моро ба фейкҳо тақвият медиҳад, аз ҷумла нарасидани афкори таҳлилӣ. мавҷудияти афкори таҳлилӣ имкон медиҳад ҳақиқат аз фейк фарқ карда шавад. ҳолати эҳсосотӣ. агар ҳангоми хондани хабар зери таъсири эҳсосот монед, ин ақлро тира мекунад ва шумо ба хабар камтар аз лиҳози интиқодӣ бархурд мекунед. сатҳи пасти саводи расонаӣ ва дарки равандҳои расонаҳо. дар ин замина фейксозон хуб медонанд, маъмулан одамон шубҳа доранд, ки воқеият аз онҳо пинҳон аст. аз ин рӯ ба осонӣ ба овозаҳо ва иттилооти бар дурӯғ дода мешаванд. фейксозон аз ин осебпазир бо муваффақият истифода мекунанд. беҳуда намегӯянд. ҳақиқат дилгиркунанда аст, аммо дурӯғ ҳаяҷонангез аст. хабарҳои асл аз дурӯғро чӣ гуна мешавад муайян кард? муайян кардани фарқи хабарҳои асл аз ҷаълӣ хеле душвор аст. дар ин бобат коршиносони мухталиф тавсияҳои гуногун медиҳанд. албатта бораи ташхиси фейкҳое ки дар сатҳи ҳирфаӣ сохта шудаанд, боз ҳам мутахассисони ҳирфаӣ ё худ дастаҳои далелсанҷӣ бояд машғул бошанд. аммо як хонанда ё корбари оддӣ чӣ гуна метавонад худро аз таҳдиди фейкҳо муҳофизат кунад? маъмулан хабарҳои фейкӣ бо сарлавҳои пурсарусадо ва кликбейтӣ ба мисли олимон аз натиҷаи таҳқиқот шок шуданд ё шумо ҳеҷ гоҳ ба ин бовар намекунед, паҳн мешавад. муаллифони ин гуна матлабҳо ба ҷои он ки иттилооти воқеиро пешкаш намоянд, мехоҳанд ки шуморо ба чизе бовар кунонанд ё шакку шубҳаро эҷод кунанд. дар матни ин гуна хабарҳо хатоҳои зиёди имлоӣ ва иштибоҳҳои чопӣ ҷой доранд. дар бисёр маврид дар дохили матн ҷумлаҳои пурра иборат аз ҳарфҳои калон ба хотири ҷалби таваҷҷӯҳ ва содир кардани ин ё он амал ба назар мерасанд. маъмулан дар ин гуна матлабҳо замони интишори он нишон дода намешавад. ҳамчунин номи муаллиф ва манбаъ зикр намегардад. инчунин фейксозон аз доманаҳои шубҳанок ва номҳои таҳрифшудаи сомонаҳои машҳур, ки ба аслашон зоҳиран монанда аст, истифода мекунанд. ба ҷои хулоса, на фақат сарлавҳа, балки хабарро пурра хонед.
манбаи хабарро омӯзед, бубинед ки онро кӣ навиштааст. агар лозим бошад ба манбаъ муроҷиат кунед. бовар ҳосил кунед ки шумо расонаҳои воқеъиро мехонед, на сомонаи қалбакӣ ё матлабҳои ҳисобҳои қалбакиро дар шабакаҳои иҷтимоӣ. ҳеҷ гоҳ барои мубодилаи пайвандии матлаби шубҳанок ё ба иштирок гузоштани хабарҳои тасдиқношуда шитоб накунед. омӯзед ки то чӣ андоза дар матлаб усулҳои дасткоришуда истифода шудааст. ба ҳар як иттилоот, бахусус иттилооте ки ба эҳсосот дахл мекунанд, аз назари танқидӣ бархурд кунед. таваҷҷӯҳ кунед, оё хабар манзараи пурраи ҳодисаи рухдодарро тасвир мекунад, оё дар он чандин дидгоҳ ва назар пешниҳод шудаанд. агар вазъият танҳо аз як дидгоҳ ва ба эҳтимоли зиёд ба хотири манфиати кадом шахсе тавсиф шуда бошад, ин ҳушдор аст. барои муҳофизати худ ва пешгирӣ аз панҷшавии иттилооти ҷаълӣ мо бояд қоидаҳои оддии баррасии дурусти иттилоотро риоя кунем. он гоҳ худамон на фирефта мешавем ва ба дигарон низ кӯмак мекунем ки фирефта нашаванд. иттилоот ва тафаккури интиқодӣ. чаро тафаккури интиқодӣ муҳим аст? ин аст мавзӯи дарси минбаъдаи мо ки манзури шумо хоҳад шуд. бо дарсҳои саводи расонаӣ дар радиои озодӣ бошед.